тоҷикистон ва ӯзбекистон дар заминаи шикояти шаҳрвандон аз гарон будани ҳаҷми боҷи экологӣ барои нақлиёти сабукравро бозбинии таруфаҳоро шурӯъ карданд. феълан шаҳрвандони тоҷикистон ҳангоми убур аз марзи ӯзбекистон бо нақлиёти шахсӣ ба гумрукчиёни ин кишвар аз 46 то 54 доллар маблағ месупоранд. сокинон бо пардохти ин маблағ метавонанд бо нақлиёти шахсӣ вориди ӯзбекистон шуда дар муҳлати то 30 рӯз бидуни муҷаввиз дар ин кишвар бимонанд. мақомоти тоҷик мегӯянд музокирот бо ҳамкорони ӯзбекистонӣ барои бозбинӣ шудани ин таруфа ҷараён дорад. боҷи экологӣ яке аз гарм муқарроте буд ки солҳои раҳбарии президенти собиқ Ислом Каримов ҷорӣ шуд ва бархи онро монеъи дигаре барои ворид шудан ба хоки ӯзбекистон меномиданд. баъди даргузашти Каримов дар соли 2016 президент Шавкат Мирзиёев марзҳоро бо Тоҷикистон боз, низоми раводидро бекор кард ва тамоми созишномаҳои ҳамкорӣ бо ин кишварро аз нав ба имзо расонд. як мақом дар раисияти гумруки вилояти Суғд рӯзи 27 март дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, аз сокинон шикояти зиёд дарёфт карданд ки маблағи пардохти экологӣ ҳангоми убур аз марзи ӯзбекистон барояшон гарон аст. ба қавли манбаъ, пардохти маблағи экологӣ ҳангоми ворид шудани нақлиёти сабукрави шаҳрвандони хориҷӣ дар қонунгузории Тоҷикистон пешбинӣ нашудааст. ба ин хотир ба қавли ҳамсуҳбати мо, гумрукчиёни тоҷик ҳангоми ворид шудани нақлиёти сабукрави шаҳрвандони ӯзбекистон ба Тоҷикистон аз онҳо маблағи пардохти экологӣ намеситонанд. гумрукчиёни тоҷик ба ҳамтоёни ӯзбеки худ пешниҳод карданд айни ҳамин корро карда сабукравои Тоҷикистонро аз пардохти маблағи экологӣ озод намоянд. мақомоти гумруки Тоҷикистон мегӯянд гуфтугӯҳои онҳо дар заминаи бекор ё ҳадди аққал коҳиш додани боҷи экологӣ ҳангоми вуруди нақлиётҳои сабукрав тоза шурӯъ шудааст. дар назар аст ки баъд аз ҷашни наврӯз ин масъала дубора баррасӣ шуда аз моҳи оянда дар ин самт тағйирот сурат бигирад.